аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро? сӯз ҳастен? хуб ҳастен? имрӯз рӯзи якшанбе аст. бисёр мошин дар мошинбозори душанбе даромадагӣ бурд ва мошинои гуфтагии шуморо мо сиёмка кардагием ва ҳама рӯза видео барои шуморо пешкаш карда мешавад. бародаро, лайкҳоро ҳама каса бигзорем ба мисли ҳамешагӣ. фикротонро дар комментария бинависонед ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. BMW M4 бародаро 2015 солай объёми ди турбо дизелай. Састани беҳтаринша як бор дига тамошо кунед. 4 та баллонаш нав, свет сияҳ, ҳуҷҷат таъинировкаш астака. ҳуҷҷат таъинировкаш ҳам яксолай. оз як салонша мегирам, тамошо кунед. даро электропакет, обогрев сидений, мультирул, автомат, консервиш ҳам кор мекунад, ҳамаи навротош ҳаст. чиқуло ҳамаш наванд. як бор дига тамошо кунед. объёми ди турбо ди турбопати састани беҳтариша. нақша чанд гуфти ака? 300 000 сомон бо муомила дорад. номро тамин гӯ ака. 909 11 76 56 53. хуб ман номрои акаро мемонам, занг бизанед, хаттон муомилаи хубам мекунад. састани хуби хуб шад. солои наваш номерошам ҳаст. Kia K7 бародаро 2015 солай. тамошо кунед, ҳолати хуби хубаш, объёми 3.5 қати, састани беҳтаринша, гази холияй, 4 та баллон нав. оз як салонша мегирам, тамошо кунед. даро электропакет, коробкаш автомат, консервиш кор мекунад, мультирул ҳаст, обза ҳамаш фулай, чиқуло ҳама наванд. заби камераам дорад. нақша чанд гуфти равад ака? 150 бо муомила дорад. бо муомилаам дорад. номрои акаро мемонам, занг бизанед, хаттон муомилаи хубам мекунад. ҳам номро тамеби ака. 905 55 58 58. хуб як тамошо кунед. састани беҳтаринаш.
Toyota Camry de bardaро хубнекта 2011 сол объёми 2.5 қати 4 та баллонаш нав ҳуҷҷат тонировка 6 моҳ дига. Боз як салон шумо мегирам тамошо кунед. Чхолош ҳамаш наван. Даро электропакет мультирул аст, коробкаш автомат, обогрев сидений, мониторам ҳаст, лукам дора, консервиш кор мекунад. Чорта баллонуш навай. Свеча хахтун дисе. Нархша чанд гуфти рака? 135,000 бо муомилаам дора. Номро акара мемонад занг бизанед. Номро тамига ака. 919 91 90. Хома номро акара мемонам занг зани қатон муомилаи хубам мекуна. Сасияни хуби хубша я бо дига тамошош кунед. Lá é a fatura ferial, a cada Задни камерашам ҳаст. Hyundai Sonata бародаро 2010 сол объёми диққати газ ҳолати хуби хубаш 4 та баллон нав. Koreya 2012 Чандаш фтирака 87,000 бо муомилаам дора. Номро акара мемонам занг бизанед. Қатон муомилаи хубам мекунад. 28 211 388. Sonata 2012. Банамо ҳамаш наван. Ҳуҷҷатош ҳаст. Ҳуҷҷатошам яксола. Ҳай тайинровка. Ҳуҷҷат тайинровка ҳамаш яксолаанд. Нолу 15 бародаро хубнекта 2007 сол объёми 1.6 қати тамошо кунед. Ҳуҷҷат тайинровкаш 10 моҳи дига газа бензина 4 та баллонуш навай. Оз як салоншо мегирам. Чхоло ҳамаш наван. Оз як бригай пешам гиремш. Коробкаш механик.
ҳамаи навортош кор мекунад. Бо хутонам дар камера мебинем ҳолат ча. Ози агар пешам гир баш. نقشه چند گفت تیراکا؟ 25 تا با سودا میشه 25,000 با معامله هم داره. خود من اون رو یک کارم میمونم زنگ بزنی قطعا معامله هم میکنم. نمره تا میگو یکا؟ 005 005 22 11 05 22 11 05 یک آتاشم گیریم. شیرمایی دایرون هم موتور یگان دار نداره حکمیتش نه جواب نه دوبله نه مسئله اوادید که حالا که